дастаи мунтахаби олимпии тоҷикистон дар доираи омодагӣ ба қисми ниҳоии ҷоми осиё 2024 бозии дӯстонаи якуми худро бо тими олимпии ветнам анҷом дод. вохӯрӣ дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри душанбе баргузор шуда бо ҳисоби 1-0 ба фоидаи меҳмонон ба анҷом расид. голи ягонаро Лен Нат Нам ба самар расонд. ҳамакнун 23 март тимҳои олимпии тоҷикистон ва ветнам дар душанбе рақобати санҷишии дуюмро анҷом медиҳанд. ин вохӯрӣ соати 20 оғоз мегардад. ёдовар мешавем ки қисми ниҳоии ҷоми осиё 2024 аз 15 апрел то 3 май дар Қатар баргузор мешавад. футболбозони тоҷик дар гурӯҳи С бо мунтахабҳои Арабистони Саудӣ, Ироқ ва Таиланд нерӯ месанҷанд.